салом дӯстон, имрӯз мо дар таърихи пирамидаи хеопс суҳбат мекунем. ин пирамидаро барои он хеопс меноманд ки бо фармони фиръавн бо номи хеопс сохта шудааст. ин пирамида дар 7 мӯъҷизаи дунёӣ дохил мешавад ки то имрӯз боқӣ мондааст. пирамидаи хеопс тақрибан 4 миллион тонн вазн, 146 метр баландӣ ва 4500 сол мешавад ки вуҷуд дорад. ба ақидаи олимон пирамидаи хеопс тақрибан дар 20 сол сохта шудааст. айни замон тамоми инсоният як савол медиҳад: чӣ хел ва чӣ гуна 4500 сол пеш ки ягон техника вуҷуд надошт, дар давоми 20 сол ин пирамидаро сохтанд? чунки агар сохтмони ин пирамидаро ҳисоб кунӣ, як санг ки зиёда аз 2 тонн вазн дорад, бардоштан, кашидан ва мондани ин санг ба 6 дақиқа рост меояд ва чунин санги вазнин зиёда аз 2 миллион дона монда шудааст. агар мондани ин санг аз 6 дақиқа зиёд вақт мегирифт, сохтмончиён дар давоми 20 сол ин сохтмонро тамом карда наметавонистанд. акнун шумо тасаввур кунед, якчанд сол пеш сохтмончиёни асри 21 бо доштани кран, экскаватор ва тамоми техникаҳои замонавӣ дар давоми 5 сол шакли хурди пирамидаро сохтанд, ки дар ин сохтмон 2000 блок монда шуд. вазни ҳар як кадомаш 1 тоннро ташкил медод. дӯстони азиз, шумо фарқиятро бинед. 2000 блок вазни ҳар кадомаш 1 тонн дар давоми 5 сол дар асри 21 бо тамоми техникаҳои ёрирасон сохта шуд. ва пирамидаи хеопс бошад 2 миллион блок вазни ҳар кадомаш 2 тонн дар давоми 20 сол 4500 сол пеш бе ягон техникаи ёрирасон сохта шудааст. ҳамаи ин сангҳои вазнин бо банд ба боло бардошта мешуд. барои чӣ олимон бо боварӣ мегӯянд ки пирамидаи хеопс дар давоми 20 сол сохта шудааст? барои он ки дар девори як ҳуҷра ки дар даруни пирамида қарор дорад, бо кандакорӣ навишта шуда буд: пирамидаи хеопс дар давоми 20 сол сохта шудааст. ва боз худи фиръавн хеопс 20 сол ҳукмронӣ кардааст. ногуфта намонад ки ҳуҷрае барои фиръавн дар даруни пирамида сохта шуда буд. ин ҳуҷра дар баландии 67 метр қарор дорад. дар даруни ин ҳуҷра санге ҳаст ки вазнаш 70 тоннро ташкил медиҳад. чӣ гуна сохтмончиёни пирамида ин сангро ки 70 тонн вазн дорад, ба баландии 67 метр бардоштаанд? ин саволе ҳаст ки то ҳол беҷавоб мондааст. чунки дар замони мо, яъне дар асри 21, бардоштани чунин вазн ба чунин баландӣ қариб ки номумкин аст. аз сохтани пирамида 4500 сол гузаштааст. дар ин муддат даҳҳо бор заминларзаҳое ба вуҷуд омаданд ки бисёр шаҳрҳои калонро ба хок яксон кардааст. лекин ягон санги пирамида ҳатто ба ягон миллиметр наҷунбидааст. бар зами ин ҳамаи сангҳо бе ягон семент болои ҳам монда шудааст. ба он дараҷа босифат ва хуб монда шудааст ки ҳатто лезва дар байни сангҳо намедарояд. олимон чандин борҳо шакли хурди пирамидаро сохтанд, аммо дар муддати 2-3 сол пирамидаи сохтаи онҳо вайрон шуда ба хок яксон шуд. пирамидаи аслӣ бошад дар давоми 4500 сол ҳатто ягон сангаш беҷона шудааст. барои чӣ мо одамони асри 21 бо тамоми компютеру техникаҳои замонавӣ дар сохтани чунин сохтмон оҷизем? бисёри одамон ақида доранд ки ин пирамидаро инсон насохтааст ва ин муаммо аз тарафи махлуқони дигар сайёра сохта шудааст. лекин олимон ин ақидаро рад мекунанд. бо вуҷуди ҳамаи ин, дар давоми 4500 сол ба ягон олим муяссар нашуд ки сирри ин сохтмонро ёбад. соли 1998 як археологи франсуз барои ёфтани сирри сохтмони пирамида даст мезанад ва 10 соли ҳаёти худро барои ёфтани ин сирр сарф мекунад. баъди кофтукоби тӯлонӣ яке аз сиррҳои сохтмонро меёбад. ба ақидаи ин олим пирамида аз дарун сохта шудааст, яъне сохтмончиён дар даруни пирамида як роҳ ба мисли спирал месозанд ва ҳар як блокро аз замин ба боло ба воситаи ин роҳ кашонда мебаранд. ин ақидаро дигар олимон хостанд тасдиқ кунанд ва боз равон мешаванд ба сӯи пирамида. аз даруни пирамида даромада мебинанд ки дар ҳақиқат роҳ ба мисли спирал дар дарун вуҷуд дорад ва боз асбобҳоеро ёфт мекунанд ки бо воситаи он сангҳои вазнин ба боло кашонда мешуд. ман намедонам бо забони тоҷикӣ ин асбобро чӣ ном мегиранд, лекин бо забони русӣ саласка мегӯянд. бародарон, касе медонад дар забони тоҷикӣ ин асбоб чӣ ном дорад? дар комментария нависад. ба ақидаи археологҳо сохтмончиёни пирамида блоки вазнинро ки 2 тонн вазн дорад дар болои саласка мемонданд ва дар болои роҳ равған рехта мекашонданд. бисёртар ҳаракат мекарданд ки аввал блокҳои қисми беруниро гузоранд
ба ҳамин хотир қисми берунии пирамида бисёр ҳамвор ба назар мерасад. ин ҳамаи далелҳое ҳастанд ки олимон давоми 4500 сол меҷустанд ва тамоми ҳаракату ҷустуҷӯи олимон ҳамин қадар натиҷа додааст. лекин ҳастанд муаммоҳое ки олимон то ҳол ҷавоб дода наметавонанд. мисол, санге ки дар ҳуҷраи фиръавн гузошта шудааст. боз як бори дигар такрор мекунам ки ин санг 70 тонн вазн дорад ва ба баландии 67 метр бардошта монда шудааст. чунин санг дар даруни пирамида яктонест. чӣ гуна ин санги вазнин ба чунин баландӣ бардошта шудааст? Ин муаммо аст. боз як муаммои дигар ин ҳайкали фиръавн Рамзес мебошад. фиръавн Рамзес писари фиръавн Сети ки баъди фиръавн Хеопс ҳукмронӣ кардааст. ҳайкали ин фиръавн дар наздикии пирамида қарор дошта 14 метр баландӣ дорад. агар ба ҳайкали фиръавн Рамзес нигоҳ кунем, ягон чизи ғайриоддиро намебинем. лекин аз тарафи профессионалӣ нигоҳ кунӣ, ин ҳайкал бисёр ба дараҷаи олӣ сохта шудааст. дар ягон ҷои рӯи ҳайкал ягон хати зиётӣ нест. ба он дараҷа ҳамвор ва бехато сохта шудааст ки дар замони мо, яъне дар асри 21, нест одаме ки бе ёрии асбобҳои ҳозиразамон чунин кандакорӣ кунад. ин буд муаммоҳое ки то имрӯз ягон олим ва ягон сохтмончӣ ҷавоб дода наметавонад. чунин сохтмонро дар Мисри қадим 4500 сол пеш чӣ хел сохтанд ва бо ёрии кӣ сохтанд, то ҳол муаммо ҳаст ва ягон шахс аниқ ҷавоб дода наметавонад. ин лоиҳа ё схемаҳое ки ин олимон ёфтаанд, ҳамаи ин тахминан гуфта шудааст. дӯстони азиз, як чизи дигарро қайд мекунам. мумкин ки дар Қуръони Карим дар ин масъала ягон чиз гуфта шуда бошад, чунки дар ин китоби муқаддас бисёр чизҳои муаммодор гуфта шудааст. лекин дӯстон, ман аз ин хабар надорам. касе дар ин масъала ягон чиз медонад, дар комментария нависад. дӯстони азиз, агар видео ба шумо маъқул шуда бошад, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дастгирӣ аз тарафи шумо ин обуна шудан, лайк мондан ва комментария нависондан. то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед.